салом, номи ман Амина. Ман омӯхтан, бо дӯстонам бозидан ва сурудхониро дӯст медорам. Ман ва падару модарам орзу дорем, ки дар оянда омӯзгор шавам. барои ин бояд кӯшиш кунам ва дар мактаб нақс хонам. ман баъзе хусусиятҳо дорам. барои ҳаракати ман аробача лозим аст. чашмони ман хира мебинад. ман бисёр мехоҳам мустақил бошам ва ёрии атрофиёнро интизор нашавам. ман дӯстоне дорам, ки онҳо низ мехоҳанд дар мактаб хонанд. афсус, ки мактаби наздиктарин барои қабули ман тайёр нест. бисёр хуб мешуд, агар мактаб пандус ва даромадгоҳи кушод медошт. ман хеле мехоҳам муаллима дошта бошам, вале ба мо гуфтанд, кӯдакони мисли ман дар мактаби оддӣ хонда наметавонанд, чунки муаллимон барои омӯзонидани мо тайёр нестанд. мактаб ин қадар наздик аст, вале ҳамзамон аз ман дур аст. оё орзуи ман амалӣ мешавад? калонсолон бояд ҳаминро фаҳманд, ки бо ҳар яки мо машғулиятҳои инфиродӣ гузарондан лозим аст. он гоҳ вазъият беҳтар мешавад. ман медонам, ки дар кишвари мо ҳар як кӯдак ҳуқуқ ба таҳсил дорад. хуб мешуд, агар калонсолон ба ман кӯмак расонанд, ки дар баробари кӯдакони дигар дониш омӯзам. барои ин дигаргуниҳо лозиманд, то мактаб барои қабули ман тайёр бошад. омӯзгорон дар бораи талаботи инфиродии ман маълумот дошта бошанд ва дар таҳсилам кӯмак расонанд. ман мехоҳам дар байни дӯстон бошам, бо онҳо бозӣ кунам, ба ҳамдигар кӯмак расонем. калонсолони азиз, ба ман ёрӣ диҳед, ки ба орзуям расам. биёед кӯшишҳои худро барои амалисозии таҳсилоти фарогир муттаҳид кунем, то дастрасии баробари ҳар як кӯдак ба омӯзиш фароҳам шавад.